салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. имрӯз ман барои шумо бисёр хабарҳои ҷолибро ҷамъ кардам ва мехоҳам тезтарак ба шумо нишон диҳам. Гапро бисёр накарда шумо дар ин видео лайк монед ва касоне ки обуна нашуданд агар мухлиси Барселона бошанд то бо мо ҳамроҳ шавед, зеро дар ин ҷо мо аз хабарҳои тару тозаи дастаи каталонӣ гап мезанем. дӯстон, оё шумо медонед ки махсусан барои мухлисони Барса дар телеграм канал кушодаем ки дар он ҷо хабарҳое мебароянд ки дар YouTube нест. Тезтарак бо мо ҳамроҳ шавед ва хабарҳоро бо дигар мухлисони даста муҳокима кунед. ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошад сар мекунем. инак рӯзи баргузории интихоботи президенти Барселона наздик мешавад. ҳар муддаӣ ба ин маснад нақшаҳои хоси худро дорад, аммо новобаста ба ин яке аз достонҳои зиндаи Барселона Хави мехоҳад дар оянда сармураббии Барселона бошад. ин дар ҳолест ки Виктор Фонте хело иштиёқманди ба даста омадани Хави аст, аммо фикр дорем иваз кардани сармураббӣ дар клуби каталонӣ на танҳо аз президенти нав, балки аз натиҷаҳои даста низ сахт бастагӣ дорад. зеро агар то охири мавсим ба қавли кӯрҳои Барса ба эътидол омада даста натиҷаи мусбиро соҳиб шавад, бо эҳтимоли зиёд Куман дар курсияш бимонад ва албатта ин ҷо масъалаи рафтану нарафтани Месси ҳам нақши бориз бозида метавонад. зеро агар ба президенти нав муяссар шавад ки ӯро дар даста боқӣ гузорад, пас кор комилан ранги дигар мегирад. Набояд фаромӯш кард ки бозингари аргентинӣ таҳти роҳбарии Хави бозӣ кардан муқобил нест ва бо майли таом метавонад бо Хави ки як замон бо ҳам бозӣ мекарданд дар Барселона идомаи фаъолият кунад. айни ҳол Хави Эрнандеси 41 сола дастаи Ал-Садро роҳбарӣ мекунад. акнун Барселона тамоми қувваи худро ба чемпионати дохилӣ равона мекунад. ғайр аз Ла Лига дар ягон мусобиқа имкони мубориза боқӣ намондааст. барои кам гардани фарқ миёни дастаи якум Барселона бояд дар бозӣ бо Севилия ғалаба намояд. бо ин даста натиҷаҳо он қадар хуб нест. дар се бозии охир Барселона натавонист Севилияро шикаст диҳад. ду мусоиф ва як мағлубият ба қайд гирифта шудааст. айни ҳол дар ҷадвали мусобиқа Севилия ба мавқеи Барселона чашми тамаъ дорад. ғайр аз ин ки як бозии дигар имкон медиҳад ки Севилия аз Барселона як зина боло равад. хулоса бозии тақдирсоз дар тамоми мавсим барои Барселона ва Севилия. баъд аз ин маълум мегардад ки ғайр аз дастаҳои Мадрид ягон клуби дигар барои чемпионӣ мубориза мебаранд, ё Барселона ва ё ин ки Севилия аз ин як имконият истифода бурда метавонанд. дӯстони мо аз адин эксперт барои охири коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ана ман бошам бо коэффициенти 2/125 ба ғолибияти Барселона 5000 рубл ставка хоҳам кард. шумо метавонед натарсида ставка кунед, зеро дар ҳоли боидани ставкаатон маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. барои имкониятро истифода кардан ба дани пользовател даромада участия в аксияхро фаъол кунед. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. як хабари хуш барои мухлисони Барса. Араухо имкони баргашт ба майдонро пайдо кард, зеро ҳамакнун ӯ дар ҳайати умумӣ машқ мекунад. бояд гуфт айни замон нарасидани ӯ дар маркази хатти мудофиаи Барселона сахт эҳсос мешавад. ҳарчанд ки Пике ва Умтити ҳам дар ҳолати хуби физикӣ қарор доранд, аммо дар мавсими имсола Араухо ҷои худро дар ин нуқта ба қавле бетон рехта буд. ӯ дар бозӣ бо бети ҷароҳат бардошта буд ва таи чанд бозӣ Барсаро кӯмак накард. бо эҳтимоли зиёд дар бозӣ бо Севилия ӯро дар майдон бубинем. бо омадани Араухо ба Куман имкони интихоб дар маркази муҳофизат фароҳам меояд. аз сӯи дигар мунтазам бозӣ кардани ӯ умуман дар муҳофизат ҷои Умтитиро танг мекунад ва ҷои шубҳае нест ки бозингари фаронсавӣ тобистон Барсаро тарк кунад. арафаи баргузории интихоботи президенти Барселона довталабони аслӣ ба ин курсӣ бештару бештар мехоҳанд нафарони зиёдеро ҷониби худ ҷалб кунанд. албатта интихоби президенти Барса интихоботи президенти Америка нест, аммо муқовимат инҷо низ аз муқобилияти республикаву демократияи амрикоӣ кам нест, зеро инҷо низ дар қатори пешниҳоди нақшаи худ барои беҳбудӣ дар клуб рақибон ҳамчунин нақшаҳои ҳамдигариро танқид ва пешниҳодҳои ҳамдигариро бепоя мехонанд. ба ҳамин тартиб яке аз муддаиёни ин курсӣ Фонте гуфт ки тасмим дорад то аввали апрел мухлисонро ба Камну баргардонад. ӯ ҳамчунин гуфт ки Лапорта нақшаи номуайяни рушди Барсаро дорад. ӯ дар ин бора гуфт, аммо рӯшан накард ки чӣ гуна онро амалӣ хоҳад кард. мо барои рушди Барса нақшаи мушаххас дорем ки дар он Хави лоиҳаи варзиширо роҳбарӣ хоҳад кард. ҳоло вазъият чунонест ки мо бояд аз воқеият кор бигирем ва барои беҳбудии Барселона кор кунем. мо дигарон бахусус Алберторо дар ҳолати интихоб намегузорем, яъне ҳар касе бо мо нест муқобили мост. оё ман ба бохт розӣ мешавам? ман ба шумо дигар чиз мегӯям. ҳамон рӯз мо чашмони худро мекушоем ва аз ғолибияти худ истиқбол мекунем.
нақшаи пешниҳод кардаи мо сари даста мутамарказ нашуда ҳамаи сохтори клубро фаро мегирад. Дар ин кор ба мо мутахассисони зирак кӯмак мекунанд. Мо аз рӯи эҳтиром то суҳбати хуса анҷом додан бо онҳо исмашонро намегирем, аммо боварӣ дорам ки онҳо ба ин кор розӣ мешаванд. Хави, Иньеста ва Пюол нафароне ҳастанд ки исмашон ба Барселона якумра бастагӣ дорад. Албатта ман бо онҳо муносибати хуб дорам, аммо мо бояд аз ин номҳо истифода накунем то беэҳтиромӣ нисбаташон зоҳир накунем. Ман боварӣ дорам ки ба ман овоз медиҳам ва мо нақшаҳоямонро дар роҳи рушди такаммулии даста амалӣ мекунем. дар қиболи андешаҳои фонте, Жоан Лапорт нақшаи мушаххасии худро барои рушди Барселона дар ояндаи наздик пешниҳод дорад ки бар тибқи он ҳам Месси дар даста мемонад ва ҳам Виктор Валдес ба сохтори Барса оварда мешавад. Инчунин Лапорта мақсад дорад Барселонаро ба як маркази бузурги варзишӣ табдил диҳад ки дар он бозингарони бомаҳорат аз тамоми олам ҷамъ оварда мешаванд. Хотиррасон мекунем ки интихоботи президенти клуби Барселона 7 март баргузор мешавад. муддаии ин курсӣ дар радифи Лапорта ва Виктор Фонте ҳамчунин Тони Фреш маҳсуб меёбад. Таи 6 соли ахир Жозеп Мария Бартомео Барселонаро сарварӣ мекард. хароб будан аз ҳама ҷиҳат ба инсон зарар дорад. Шуморо ҳамеша дигарон масхара мекунанд ки ин метавонад сабаби гум шудани боварӣ ба худатон гардад. шумо ҳамеша хаста ва хоболуд ва зуд гирифтори ҳар гуна бемориҳо мегардед. харобиро бояд бартараф кард. капсулаҳои самиюван ки таркиби табиӣ доранд беҳтарин роҳ барои фарбе шудан ва қавӣ кардани мушакҳои бадан ба ҳисоб мераванд. онҳо аппетити инсонро беҳтар мекунанд ва имкон медиҳанд ки фақат моддаҳои зарурӣ дар организм ҷамъ шаванд. аз ҳама асос онҳо нархи дастрас доранд. барои фармоиш метавонед бо ин рақамҳо бо ширкати Азия Маркет дар тамос шавед. дастрас карданро ягон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед ба шумо таҳфиқ калон карда мешавад. ташкилоти ҳуқуқдифои Гранд Либерти мактуберо аз номи оилаҳои 7 маҳбусони виҷдонии Арабистони Саудӣ ба унвони Лионел Месси ироа кард ки дар он аз шудобоз хоҳиш карда мешавад ки ба пешниҳоди ҷониби Арабистони Саудӣ дар бобати муаррифӣ намудани ин давлат ҳамчун диёри туристӣ рад кунад. бояд гуфт ба Месси пешниҳод шудааст ки чеҳраи ширкати Visit Saudi ки ҳадафаш муаррифии Арабистони Саудӣ ҳамчун давлати туристӣ мебошад гардад. гуфта мешавад чунин пешниҳод ба Криштиану Роналдо низ карда шуд, аммо бозингари португалӣ дарҳол ҷавоби рад додааст. интизор меравад ки Месси қарори худро дар ин бора моҳи март қабул мекунад. одамоне ки аз ин чиз розӣ нестанд ба Месси бо ин мактуб ин гуна муроҷиат карданд. шумо имкони миллионҳо нафарро ба худ моил карданро доред. шумо барои бисёриҳо қадрдонед, аммо дар пушти ин ҳама ҷавобгарии бузург низ ниҳон аст. Арабистони Саудӣ мехоҳад шуморо барои муаррифии худ истифода кунад. дар ин ҷо маҳбусони виҷдонӣ хело зиёданд ва онҳоро ҳама ҷониба ҷабру ситам мекунанд ва дар маҳкамаҳои алоҳида нигаҳ медоранд. ҳамаи онҳое ки барои демократия ва ҳуқуқи занон муқобили ин режим мубориза мебарад ва ҳатто фаъолияти онро зери шубҳа мебарад, ба муҳлатҳои зиёд зиндонӣ шуда дар бархи маврид ҳукми қатл мегирад. агар шумо ба барномаи Visit Saudi розӣ мешавед, пас ба вайрон гаштани ҳуқуқи башар дар Арабистони Саудӣ розӣ мешавед. агар шумо ба он розӣ намешавед, ҳушдор медиҳад ки ҳуқуқи башар худ арзиш дошта ягон қонунвайронкунӣ ва ҷабру зулм беҷазо намемонад. олам бояд муқобили ин ҷабру ситам бошад. Лионел Месси, шумо қаҳрамонед. хоҳиш дорем розӣ нашавед ва мақоми худро истифода карда ба дифои ҳуқуқи инсон бархезед муқобили қотилони ҷамол, Хашогги ва фаъолони дигар дар Арабистони Саудӣ. гуфта шудааст дар мактуб. бояд гуфт Ҷамол Хашогги ки бо лафзи танқидгаронаи худ нисбати Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ва Арабистони Саудӣ ном бароварда буд, 2 октябри соли 2018 дар концлагери Саудӣ дар Истанбул кушта шуд. Арабистони Саудӣ муаррифии соҳаҳои сайёҳии худро ба воситаи ҷалби сораҳои футбол анҷом доданияст. чанде пеш президенти FIFA Ҷани Инфантино ба Эр-Рияд ташриф овард ва гуфт ки бояд ҳама олам ба Арабистони Саудӣ биёяд. ман мутаҳайрам. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.